Ассалому алайкум дӯстони азиз. Хуш омадед бар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна мешавем, лайк мемонем, нашуд реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем дӯстон. Барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, 1.5 сотиқ замин, 3 дар хона. Хоб, ин тараф дӯстон поёни корона гуфтем, тараф мактаби хитоӣ гуфтем, мактаб, Лимпопо, Садик, магазин, ҳама хонаи фурӯшӣ ана ҳамин кӯчаст. Аз тарафи мактаб мегардед, дуюм кӯча мешавад. Ростаки кӯча асфалт. ҳозир рафта хонаро ба навор мегирем. Хона се дар хона гуфтем, об, свет шаҳрӣ, ремонташ замонавӣ, нав ремонт кардагиан. полни маълумоташро медиҳем дӯстон. Дар пеши кӯча латок, ана ҳамин дарвозаи кӯча аст дӯстон. хоб дӯстон, ана ҳамин кӯча мешавад, ҷубори об, ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. як хонаи компактни нав ремонт кардагиам дӯстон. полни заминаш бручатка, дар сари роҳ якто ҷои душевой кардагиам. инҷа ҳоҷатхона аст дӯстон ва дигараш душевой. полни ҳама система об ҳамаш гузаронагиан, об, свет шаҳрӣ, септик. хоб, дар так як подвал аст дӯстон, як подвали калон аст ва квадрати ин 12 квадрат подвал аст дӯстон. хона обши ҳамин бино 70 квадрат аст. фасад задагӣ сари роҳ да як меҳмонхона. полаш ламинат. хоб, ростак як душевой мешавад дӯстон. як хона з тарафи дасти рост. инҷо кухня дӯстон. термикс, кафел, полаш ламинат. обши гуфтем 70 квадрат аст дӯстон. ана сеюмги хона ана ҳамин аст. ҳар се хона треза дорад дӯстон. ремонташ тоза аст. инҷо бошад ҷои як мошинмонӣ дӯстон. 17 квадрат подвал аст дӯстон. хело ҳам хонаи компактни аст. хонаи ремонташ нав кардагиан. дистансия байни девор стена ҳаст.
хонаи навремонт. Як бор дигар такрор мекунем дӯстон ки хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, 1.5 сотиқ замин, 3 дар хона, 70 квадрат, септик, об, свет, шаҳрӣ, мактаб, садик, магазин ҳамаш дар ана ҳамин кӯча ҳаст. Баъди мактаб дуюм кӯча тарафи дасти рост мегардем, дуюм кӯча роҳи кӯча асфалт аст дӯстон. хоб нархи ин хона 385 000 сомон муомила дорад. номерҳо барои тамос 939 37 00 70. ватсап дар ана ҳамин номер дӯстон. як номер дигар мемонем 37 00 21 70. дар ана ҳамин номер занг мезанем дӯстон, маълумоти пурра соҳиби мулк медиҳад. хоб нафароне ки бори аввалан дар каналамон обуна мешавем, нашод реклама дар номерҳои поён буда имо муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.